ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, ҳама каса созен хубен, саломатӣ хубай, вақтотон хушай. Ирӯз 19 ноябри соли 2024 барои шуморо навор кардем. Бо диққат тамошо кунед. барои реклама муроҷиат бикунед. замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. навори баъда реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастад дӯстон, бо диққат тамошо кунед. як апада срочно хона дар корай Opel Sidani тоза ҳақ қабул кардем. хонаҳо дар Ҳисор, дар Ваҳдат, дар Ёвон замини фурӯшӣ, дар шаҳри Бохтар квартираҳои фурӯшӣ, дар ноҳияи Муъминобод хонаи заминӣ, дар Душанбе аз якчанд нуқтаҳош хонаҳо ва квартираҳои фурӯшӣ, дар ноҳияи Рӯдакӣ квартира ва хонаҳои фурӯшӣ. хулас бо диққат тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навода лайк бизанед ва дар канал подписа сазед. наворамо сар мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Тоҷикистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба аввалин эълони ирӯзамон дӯстони азиз. ассалому алайкум бародар, мегам ара ягон хонаи арзон пайдо нашидак. ма бояд хонаро холӣ кунам. хона аз гирду атрофи шаҳр, поёни корвон, Ленинский район боша мешавад. илтимос ёрдам кунед бародар. 5 кӯдак дорам. дар зимистон берун даяк намонам, бо мақсад дар берун мемонам. дар дастам наличи 160 000 сомон дорам. зангтона интизорам. рақамои WhatsApp ҳардуш кор мекунад. бачако хоҳишай ҳаматон бетараф набошен. апашкамон 5 кӯдак қатӣ мега. соҳибхона гуфтесай хонаро холӣ кунед. срочно хонам дар корай 160 000 сомонӣ дорам. дӯстон, кадометон дорен, кадометон хайрхоҳен, ина марамат занг бизанен апашкара. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Бохтар деҳаи Мирзоободда қарор дорад. ана ҳамин хона. 3 хона 9 сотих замин масоҳат ки бо нархи 360 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ана ҳамин хонаҳо дӯстон, ин ҳамин проекти замонавӣ. рақамои WhatsApp, рақамои дастӣ ҳардуш кор мекунад. занг занед. свет ов ҳаст, водопровод дорад, боз муомила ҳам дорад. 3 хона, як веранти дигар дора, баня бо як анҷомхона ҳаст. документҳо 100%. сраза оформ мекунем, халос. магазин қарибида ҳастай. мактаб где-то ягон 15 минут раҳ разница дора. раҳи калон бошад, 200 метр раҳаш ҳамиқа масофа дорад. дӯстон, кадомида дар кор ҳастай? ина рақамои WhatsApp +7 9707 ёки рақамои Тоҷикистон 917 ҳозир занг бизанед. кадомитон хона дорен ранги ҳамин шахсият видеонавори фасон кунед. чем сурат видео хубай бачаҳои азиз. фасон када видео када роҳимон кунед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роҳимон карданд ки дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия қарор дорад. доми 5 этажа, хона дар 4 этаж қарор дорад. як комнатага 35 квадратный метр дӯстон, ки бо нархи 310 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамои Тоҷикистон WhatsApp ҳам дора, метавонед занг бизанед. хонара мега инами состояние кардагӣ ба тамоми чиза чорааш фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳои хонамон 100% ҳай. саддики мактаб ки асосан асли чиз аст, дар наздикиш қарор дорад. бо чиза чора 310 000 сом фурӯхта мешавад. ба сумми тоҷикӣ 310 та, ба сумми мақсад амрикоӣ $28100, ба рубл $2,580,000 рубли русӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. дӯстон, худотон бо занг бизанед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ҳисор шаҳраки шарорада қарор дорад дӯстон. ҷамоати навбод деҳаи ҳамдилон. Як ҳуҷра 8 сотих 450 000 сомонӣ нархи хона дӯстон. рақамҳои дастӣ ё ки дута рақамҳои русия ватсап дора кор мекунанд, метавонед занг бизанед. анборхона дорад. шароити мақсад оби равон ҳам дорад, водопровод дорад. аптека, магазин, беморхона, заправка, масҷиду мактаб мега мақсад наздик ҳастай. хона дар сари роҳ қарор дорад. касоне ки мехарад ина дӯстон 450 000 сум меган. метавонед аз уми канали мо Саодо ТВ занг бизанед дӯстон азиз. мегзарем ба панҷумин эълони рӯзамон. замини фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Ёвон деҳаи Фурқат 7 сотих замин масоҳат ки бо нархи 65 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ана ҳамин замин. масъалаи об свет дора. рақамҳои ватсап Тоҷикистону Россия ҳардуш кор мекунад. замин дар болои масҷиди Мулло Нуралӣ қарор дорад. аз роҳи калон 300 метр дурай. мактаб, масҷид, мағозаву аптекаҳо, духтурхона ҳамаш наздикай мега. ҳуҷҷату 100% ҳай. касоне ки мехара рақамҳои ватсап ҳардуш кор мекунад дӯстон, занг занед. бачакое ки замин хостен ина марамат акада занг занен, маслиҳат кунен, бигиренша. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки беҳад тозаакша қабул кардем бачаҳо азиз. нигоҳ кунед чӣ хел мақсад аз рӯи вид конкретни бадай. маълумоташам мехонам. солаш 96 душанбеда 37 000 бензини холӣ, объёми 1.6 қати, коробкаи механик қати бачаҳо азиз. ватсапшон 99 11 занг занед. мошин беҳад тоза ҳай. ягон мелич кор надора. ами шаҳр да гаштагиай душанбеда. балону нав, хадавои нав, мотор нав, 4 чашка заводскои тоза, краска, оина мақсад тоза, бо муомила дора. алиш намешава. пил дар корай савдо мекунем бо нархи 37 000 сомонӣ. кам тарак арзон мешава, не ки алиш намешава. бачако ака мнени ма ҳамияй ки чем аму хечибеко ами сиданчоҳо мақсад тозаак фасоҳ зур мераванд. ака нархора ки мо ҳаррӯза медонем занг занем. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 ҳуҷрагаҳ. инами хона нигоҳ кунед бачаҳо азиз. 6 сотих замин масоҳат дорад. бояд дарҳол савдо шава. хонара фасон бардоштанд ба кирпичи пухта. айни ҳол дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Армуғон ҷамоати 4-1 коронда қарор дорад дӯстон азиз. рақамҳои ватсапшон 286 ахири номерои ватсапшай аз номи канали мо Саодо ТВ номер 1 занг бизанед фақат. аз бозорчаи Зарафшон то хонара мега 1200 метр, 1 километр 200 метр роҳ масофа дорад. роҳ ҳамаш асфалт кардагиай мега. хулас хоначара фасон кардем бардоштем, далши маблағ нарасид. савдош мекунем бо нархи 230 000 сомонӣ. бачако лайкора монден ё ки намонден? кадомитон лайк монден, лайки чандама монден, ҳатман дар комментария ҳози нависонда монед. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшида тамошо кунед. 4 ҳуҷра 4 сотих масоҳат дорад. ина хона мана хона дар шаҳри ҳисор деҳаи Тудада қарор дорад. ҳавли стяжка. хоб фасон зур агароти калон 4 сотих масоҳат бениҳоят калон. ремонтҳои фасон хуби замонавӣ. рақамҳои 59 да бози нашоти хона бо занг бизанен. бачакҳое ки аз ҳисор хонаҳои арзонтар хоҳиш карден, ин амида мақсад тавсиятон метем занг бизанен, маслиҳат кунен. боз маълумоти пурра видеонавори иловагишаб талаб кунен, мақсад роитон куна. хуласи гап ки боз маслиҳат карда бигиренша. амиқа маълумот 4 комната 4 сотих масоҳат
деҳаи Туда, шаҳри Ҳисор 190,000 сомонӣ ин ҳами хона савдо карда мешавад. 3 2 3 259 ахири номерашай метонен дӯстон занг бизанем. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷра 8 сотих замин масоҳат дорад. ин ҳами хона мебинед на? 4 ҳуҷра веранд дора. Веранд ва баня даруни хонада қарор дорад. ноҳияи Муминобод, кӯчаи Алираҳим, 150,000 сум нархи хонамон. 4 2 4 335 номерои ватсап шунай дӯстон занг бизанен. бачакон нашоти хонаҳо мода занг назанен. бисёри одамо занг мезананд ки мисол ҳами хонаи Муминобод чихелияй, ихелияй, ухелияй. мақсад адресоша мегем тона, рақамои ҳар як хона дар таги маълумотҳо мондагиай, таги нарх шуда. худотон занг бизанем. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. қисми квартираҳода мегзарем. квартираи фурӯшӣ. ин ҳами квартира 2 ҳуҷрага квартира 11 этаж 50 квадратни метр, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. 240,000 сум нархш. 56 ватсапшон. бо масоҳати 50 метри квадратӣ. мураббаъ. воқеъ дар ошиёнаи 11-ум. бинои элитра. 2 лифти замонавӣ дорад. ҷойгоҳи таваққуфгоҳ, майдони бозӣ, системаҳои камераҳои назоратӣ. хоб масофаи хонаву боғча наздик, хонаву мактаб ва мағозаҳо наздиканд. ремонти квартира бад нестай, фасон шуркардагӣ. 2 ҳуҷрага 240,000 сум нархи квартира муайян шид. худотон бо маълумоти пурра занг занед. ҳамиқа ки дар шаҳри Бохтарай бачаҳо, Душанбе не, Бохтарда қарор дорад. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. анаишам дар Бохтарай ин ҳами зданияда қарор дорад. нигоҳ кунед накун. 2 ҳуҷра квартира 10 этаж 48 квадратни метр. бозори нихи ҳастаи ку бачаҳо, ҳамуҷа, ҳаму территория мақсад. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. 215,000 сум нархи квартира. рақамои ватсап 89 58 метонен занг бизанен. доми 11 этажа, хона дар 10 этаж, пеши нихи донишгоҳи Носири Хусрав, дом бучидагиай, лифтам дора. хона инами састаяни кардагӣ, камтар савдо мешавад. ҳозирашда 215,000 сомонӣ гуфтем. муомила дора дӯстон. худотон бо маълумоти бештар ватсап шонда занг бизанед. дар таги комментария аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар кор ҳатман нависонда монед. ҳамин навор маъқул шуда боша по-братски дар комментария Савдо ТВ ба пеш нависонед. ай ҳаматон 100% розием бача азиз. барои шуморо навор мекунем, барои шуморо хонаҳоро ҳаракат мекунем, видеонавор карда монем. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ 1 ҳуҷрага квартира 1 этаж. ин ҳами хона как заминия ине ки квартира ном бурданша. шаҳр Душанбе 225,000 сум нархш. 27 квадрат 102 микрорайонда қарор дорад. нигоҳ кунед. як комната 27 квадрат, об свет дорад, техпаспорт дорад, канализатсия дорад. 102 микрорайон калсавои таксиҳои Ҳисору шаҳри Навда қарор дорад дӯстон. ин ҳамиқа адрес оиди ҳами хона дӯстони азиз. мақсади гап, қисмати аслии кор давием. ба 12 эълон ирӯза навори мо тамом шид. хушобаҳоли касоне ки лайкора зада подписатсия кард. ҳадди ақал ҳамин навора касе тамошо мекунад, подписатсия кунен. 40,000 обуначи шем, гарини хирсанд мешем. лайкора монен. барои реклама ҳатман дӯстон муроҷиат мода бикунем бача азиз. номерои ма барои реклама кардан. мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар ватсап рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен,
бародаре ки заминшон дар кураи дар комментариҳо менависен. Фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. Лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстони азиз.